Э бача, ай ҳамун телефонбозита о дарса тайёр кунӣ, чӣ корат мекунам? Рӯзи дароз фақат телефон ба даст не шумо. Дарсаро тайёр кардам, дада. Чӣ хеле тайёр кардаӣ? Я телефон хардем, да тамом, дилиш гаша мехӯрем. Э, занаки ба ҷое ки бачата насиҳат кунӣ, бо хеле гап мезанӣ? Як бор намея ки ҳамин шавҳарам ай кор омада бефарай. Э, ман медонам ҳамун кори шуморо. Э, кор мекардай. Рӯзи дароз дар интернете. Давлат шумо да чӣ хел ойлик метиҳад. Бас бизин табиги. Сунук, равай хоб кунена ка. Хоб кунена. Рӯзи дароз меҳнат кардем. Бир накардам табиги. Ам калити мошин қадима занамад, рули чапана мегардам. Гап зада намеша. Медар ки омад ҷангу ҷанҷол сар меша аввал. Э, очам, як савол битумад. Чӣ савол? Ҳами фариштаҳо ба осмон мепаранд, ангел мегӯянд ку ба урусӣ. Мепаранд? Ту якҷо фаҳмидӣ? Охи, ҳами дадам дина ҳами дари хона биромада, фаришта, фаришта ҷони ма гуфт, не ки напарид. Напарид? Не. Ҳозир мепара. Салом, дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо як хонаи фурӯширо ман пешкаш мекунам. Гулпарвар, поёни корвон, роҳи нав, рӯ парои гимназия. Биёи ами як остановка, поёни корвон қат меои, рост анами байни ами домо. Биёи ман шумо нишон метам. Ин силхам 40 квадратҳо хонаай. Биёи ман майда майда шумо нишон метам. Хоб, як этаж мебинем, бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Инҷа шаҳр свет ки нест, шидан не. Хоб, биёед на. Инҷа ина хона, хонае ки мақсад хонае ки мешинӣ, ина хона, ина хитон бинем бародаро хонара. Зен бо миёем инҷа, биёен инҷа, инҷа коридораш ҳама чиз қатиша бародарои азиз. Касоне ки харидоранд, рақамҳои телефоншон мо мемонем, занг бизанем, ина биёен. Инҷа кухниш, ина биёен. Инҷа мақсад ки кухниш, ина инҷа кухниша бародарои азиз, кухниши хан. Хоб, бо чия? Бародаро, плюси минус мегӯям 40 квадрат мебуря. Ана бо инҷа бихайр, ана туалет чи инҷа даем. Ана дӯстони азиз, рости гапи хонаро мегӯям, ман намефурӯшам, лекин кӯдака мега дар вақт ҳам боло да мехон, мега гимназияда ҳам боло мега бояд бубарамуш кӯдак ма. Баъзе чиҳош қатиш места бародарон, шифанеру кухнида чиҳо ҳастанд места. Хеле хитон бинем. Чӣ хел тоза ки зебо, ороста. Касоне ки харидоранд, маҳрамат биёянд. Ина рақамҳо занг бизананд, биёянд бо ай пеш бибинанд. Адресошам гуфтам, хари бакар бародари азиз, маҳрамат кунем, биёем. Ана дӯстои азиз, ба хотири шумо ина хонаи фурӯшӣ, касоне ки